идомаи хониши романи одамони ҷовид. боби 13. офтоб кайҳо дар паси кӯҳи оқтов аз назарҳо пинҳон шуда торикӣ фуромада бошад ҳам колхозчиён ҳанӯз аз сари замин намерафтанд, зеро ки Умархон ва Диловар ҳанӯз каландро аз даст намонда буданд. азбаски онҳо ба обу арақ ғутида бо шавқи зиёд кор мекарданд, касе аз дигарон пештар бас карда ба хона рафтанро ба худ эб намедиданд. ниҳоят амаки Ҷамолбек, ки дар сину сол аз ҳама калон буд, каландашро монда барои имрӯз охирон бор бо нуги дастораш арақи сару рӯяшро пок карда гуфт: бачаҳо, биёед акнун бас кунед, мондагиаш пагоҳ мешавад. агроном Ҷаҳонгиров, ки ҳоло дар дил аз кори имрӯзаи колхозчиён ва худаш қаноатманд буд ва бовар дошт, ки замин барои даромадани трактор пурра тайёр шудааст, ба таклифи амаки Ҷамолбек шарик шуд. колхозчиён акнун каландҳоро яксо гузошта ба ғондоштани решаҳои канда партофтаашон сар карданд. онҳо решаҳои қамишу туғайро ҳар ҷо тӯда карда монда буданд. ҳоло ба сари роҳ бароварда мепартофтанд. решаҳоро баъди хушк шуданаш хокашро афшонда ба ҷои ҳезум истифода бурдан мумкин буд. Умархон, ки аз хона хотираш ноҷамъ буд, пиёда бошад ҳам ба маркази раён баргаштанӣ шуд. лекин амаки Ҷамолбек, Диловар ва Идрис ӯро рафтан намонданд. замона нотинҷ, роҳҳо хавфнок додар, гуфт амаки Ҷамолбек. биё мон пагоҳ меравӣ. агар ҳозир ту танҳову пиёда равӣ, имшаб хоби мо намебарад. Умархон ночор шаб монданӣ шуд. ҳар колхозчӣ ӯро ба хонаи худ таклиф мекард. лекин дар асл ба хонаи кӣ рафтани агроном фарқ надошт. зеро қатъи назар аз он ки агроном ба хонаи кӣ медарояд, аксар мардон он ҷо ҷамъ мешуданд. одати қишлоқ ҳамин аст. ба хонаи ҳар кӣ меҳмону ба обрӯ ояд, ҳама ҳамсояҳою гирду атрофашро хабар мекунад. агар ҳатто ӯ расман хабар накунад ҳам, ҳамсояҳо худашон меоянд, чунки барои ҳамсоя даъвати расмӣ шарт нест. бо вуҷуди ҳамин, Умархон имшаб ба хонаи амаки Ҷамолбек рафтан нахост. андеша мекард, ки Диловар он ҷо намеравад. мувофиқи таомул, домодшаванда пеш аз тӯй бояд, ки аз рӯбарӯшавӣ бо хусуру хушдоманаш гурехта гардад. алалхусус ба хонаи онҳо рӯи рост рафтанаш хуб нест. Умархон дар дилаш Диловарро кайҳо домодшавандаи амаки Ҷамолбек медонист. албатта онҳо рӯзонаҳо дар саҳро дар сари кор вомехӯрданд, лекин Диловар шояд ки шабона ба хонаи хусураш наравад. аз ҳамин сабаб Умархон даъвати Идрисро қабул кард ва аз амаки Ҷамолбек узр хоста ваъда дод, ки ба хонаи нави ӯ ягон бори дигар медарояд. ҳоло бо дасти хушк даромаданаш мумкин нест. Идрис 12 мурғи марҷон дошт. Дина саҳарӣ як чӯҷаи онро шағол гирифта гурехта буд. акнун шағол бадомӯхт шуд, гуфт Идрис ба Диловар. аз ду сар омада якта бурдан мегирад. барои ҳамин беҳтар, ки ин мурғҳои сергӯштро худамон кушта хӯрем. мурғҳо дар ҳақиқат сергӯшт буданд. Идрис барои зиёфати имшаба яктои онҳоро худаш кушт, ки 9-10 кило гӯшт дошт. аз рӯи қоида дар таги пои меҳмони азиз гӯсфанд мекушанд, гуфт Идрис. ман ба зери пои агроном шутур кушам ҳам меарзад. азбаски шутур надорам, шутурмурғ куштам, гӯён хандид Идрис. ҳамин коратон ҳам бад не, мо розӣ, гуфта хандида ҷавоб дод Умархон.
акаи Идрис, шутурат бошад эҳтиёт кун, аброр баргашта ояд мекушӣ, шӯхӣ мекард Розиқ. Биёмон, якдам номи ҳамон касофатро нагир, иштиҳои мардум баста мешавад, гуфт Идрис. акаи Идрис, аз иштиҳо ғам махӯр. зудтар мурғбиёнро биёр, ки баъд иштиҳои моро тамошо кун, гуфт Розиқ. ман иштиҳои туро медонам, гуфт Идрис. ба ту шутурмурғ не, худи шутурро диҳам фурӯ мебарӣ. ҳазлу шӯхӣ то рафт авҷ мегирифт. қаҳқаҳаи ханда баланд мешуд. қариби нисфи шабӣ ҳамсояҳои Идрис ба дастархон фотиҳа хонда, хона ба хона рафтанд. Умархонро Диловар ба капаи нави худ бурданӣ шуд. Идрис онҳоро гусел мекард. рӯи ҳаворо абр гирифта буд, ки ягон ситора наменамуд. насими форами баҳор мевазид. борон мешудагӣ бар ин кӯҳ, гуфт Идрис. борон занад хуб не, боз замин лой мешавад, трактор дароварда намешавад, хаёлолуд мегуфт Умархон ва аз дил гузаронид, ки бо вуҷуди тайёр будани замин ба фадеев баҳона ёфт мешавад. вай пагоҳам ба колхози Меҳнатобод трактор намедиҳад. ин боронҳо ҳеҷ гап не, офтоб ки баромад, дар якдам замин хушк мешавад, гуфт Идрис. онҳо аз паҳлӯи хонаи амаки Ҷамолбек гузашта истода, диданд, ки чароғ месӯзад ва ҳолон ки дар ҳама хонаҳои дигари қишлоқ ба ғайр аз хонаи Идрис, ки меҳмон дошт, кайҳо чароғҳоро хомӯш карда буданд. мардум карасинро сарфа мекард. чароғи амак ҳар шаб то саҳар месӯзад, гуфт Идрис. онҳо аз тарси аброр шаб чароғашонро намекушанд. амаки Ҷамолбек имшаб аз давраи мо барвақттар хеста рафтанд. он кас вақтҳои охир шаб ба хонаи касе намераванд, чунки янгаи Хайригул намемонад. бешумо ману бачаҳо метарсем, мегуфтааст. онҳо то адолатро ба шавҳар надиҳанд, осуда нахоҳанд шуд. хайр, Диловар чӣ мегӯяд? пурсид Умархон. ӯ низ дар ҳамин ақида буд, ки тӯи Диловару адолат ҳар чӣ тезтар шавад, беҳтар аст. Диловар гӯё ба гуфтугӯи онҳо бепарво аз паҳлӯи Умархон хомӯш қадам мезад. ӯ ғаму ташвиши амаки Ҷамолбек ва янгаи Хайригулро аз ҳама бештар ва хубтар мефаҳмид ва ба онҳо дилаш месӯхт, вале ба ғайр аз сокит истода мунтазир шудан чорае надошт. аз ҳамин сабаб ӯ дар чанд рӯзи охир ниҳоят камгапу дамдӯст шуда монда буд. агар пурсед ҷавоб медоду, рӯзи дароз ҳамроҳаш гашта гап назанед ҳам гап намезад. ин масъаларо бояд шумо ҳал карда баъд равед, гуфт Идрис ба Умархон. раис мегӯяд, ки аввал ману Диловар барои муҳоҷир овардан ба ҳоид рафта оему баъд тӯй шавад. барои муҳоҷир овардан худаш равад намешавад, пурсид Умархон. дар он вақт ҳам то баргашта омадани раис тӯйро қафо партофтан дар кор мешавад ку, маслиҳатомез гуфт Идрис. хуб, ман бо раис гап мезанам, ваъда дод Умархон. ана мушкилат осон шуд додар. Идрис шӯхиомез ба биқини Диловар нихта карда монд. Диловар хомӯш буд. Нусратхуҷа ба Идрис фармуд, ки аспи абрашро ба ароба бандад. ин супориши фахрӣ буд ва Идрис хурсанд шуда аз пайи иҷрои он давид. бо ин ароба арӯсу домодро барои никоҳ ба маркази раён мебурданд. дар колхози Меҳнатобод, шояд ки дар тамоми водии Навобод, ин хел воқеаи пуртантана аввалин бор рӯй медод. аз ҳамин сабаб на фақат арӯсу домоди хушбахт, Адолат ва Диловар, балки ҳамаи пиру ҷавони колхоз дар ҳаяҷон буданд ва шодӣ мекарданд. ин шодии умумӣ дили ҳамаро ба ҷӯш оварда,
одамони гуногуне аз ҳар маҳал омада ва то дирӯз аз ҳамдигар як дараҷа кебандару якбора муттаҳид ва ҳамдигар қарину меҳрубон гардонида буд. занону духтарон аз дина боз тайёрӣ медиданд. онҳо шаби дароз нахобида саршӯиву мӯйбофӣ мекарданд. мӯйҳои духтаронро бо муҳаббати махсус чилкокула бофтанд ва онҳое ки кокулҳояшон чандон дароз набуд, ба нугаш ҳамранги мӯяшон ҷамалакҳои гулдор андохта камашро камол доданд. ҳама чашмони хумор аз сурма боз дилработар гаштанд. абрувони моҳсурат аз усма шабранг метобанд. зулфони тобдор аз шона боз зеботар шуда баромаданд. ҳар нигоҳ як ҷаҳон маънӣ дошт. ҳар табассум як олам сурур мебахшид ва ҳар ишва ба сад дил оташе меандохт. дар сайзхонаи колхоз ки заминро чуқур кофта болояшро бо қамиш пӯшида буданд, ду аспи аз ҳамдигар зеботар абрашу сиёҳмушкин курткунон ҷав мехӯрданд. идрис як лаҳза истода ҳарду аспро тамошо карда, дар дилаш ба молшиносӣ ва завқи Нусратхоҷа қоил шуда офарин хонд. ин ду аспро Нусратхоҷа ва Машрабов ба қавли худашон аз бозори Ҳисору Янгибозор харида омада буданд. аспи Абраш ба аробаи арӯсу домод бештар муносиб буд, чунки вай тангача нақшҳои сафеду зард дошт ва гумон мекардед ки маҳз барои ҳамин рӯз онро зебу оро додаанд. Нусратхоҷа вақте фармуд ки Идрис сиёҳмушкинро нею Абрашро ба ароба бандад, ҳамин аҷобати аспи дуюмро ба назар гирифта буд. дар ҳамин ҷо ҳам завқу молшиносии ӯ аён шуда меистод. идрис сару гардани Абрашро хеле хору мол карда, хасҳои ба ёлҳои дарози аспи часпидаро руфта партофт ва баъд лаҷом зада ба берун кашола кард. Абраш як ба сиёҳмушкин нигоҳе карду баъд фармонбардорона аз қафои Идрис равона шуд. идрис онро ба лаби ҷӯй бурда, худаш бо навозиш хуштак кашида истод. асп серӣ об хӯрду баъд сар бардошта як кала ҷунбонду оби ба кодокҳои бинияш даромадаро пош дод. идрис пешонаи онро сила карда бусид. акнун ман туро ба ароба мебандам, Абраш, гуфт ӯ ба асп. имрӯз ману ту дар хизмати арӯсу домод мешавем. имрӯз ҳама аспу аробакашони олам бояд ки ба ману ту ҳасад баранд. мо имрӯз аробаи Муродро мебарем. Абраш чашмони олумонандашро калон кушода ба Идрис нигоҳ мекард ва гӯё бо забони ҳол мегуфт ки ман низ ба хизмат тайёрам. идрис онро оварда ба ароба баст ва аробаро бо ҷорӯб руфта нағз тоза кард. сипас боз аз лаҷоми асп гирифта аспу аробаро ба назди хонаи амаки Ҷамолбек овард. дар як дам занону духтарони бисёр гирди аробаро печонда гирифтанд. онҳо ба болои ароба бурёву курпачаҳо андохта барои арӯс ва шариконаш ҷойи нишаст тахт карданд ва аспу аробаро гулу пупакҳои ранга бастанд ва зеб доданд. зеварое ки барои зани раис буданаш аз ҳама занҳои дигар мартабаи болотар дошт, ба ҳама кори занон сардорӣ мекард. ӯ баъди арӯсро пӯшонида ба роҳ тайёр кардан, худаш доираро ба даст гирифт. акнун ӯ сари чун арӯсон ороста ва миёни борикашро ҷунбонда доира мезад. духтарон ба ҳавои доира чапак зада суруди ёр ёр мехонданд. арӯси Гулғунчаро ки ба сараш рӯймоли шоҳии сафед андохта буданд, зани Идрис шакаргули барно аз китфонаш оғӯш карда ба берун баровард. духтарон ба сари арӯс гулу танга пӯшонданд
ва ӯро ба рӯи даст бардошта ба ароба шинониданд. Шакаргул ва Зеварой аз ду тарафи арӯс нишаста ӯро ба миёна гирифтанд. Идрис сари аробаро ба сӯи роҳи калон гардонида ба тӯдаи мардон нигоҳ кард. ӯ диловарро мекуфт. Диловар дар мобайни мардон буду ҷуръати аз байни занон гузошта ба ароба нишастан надошт. Идрис пеш рафта аз дасти ӯ кашида буд, ки занону духтарон аз мобайни худ ба домод роҳ кушоданд. Идрис диловарро дар пеши ароба дар паҳлӯи худ шинонуду мунтазири амри рафтан шуда истод. раис биёяд оҳиста ӯро огоҳонид марде. пас аз чанд дақиқа аз сӯи сайизхона Нусратхоҷаи аспсавор пайдо шуд. ҳама ба вай нигоҳ мекарданд. Нусратхоҷа чун сарлашкари моҳир, ки худ қушунро ба ҳуҷум барад, пеш гузашта рафтем гуфт. аз нав садои доира ва суруди ёр-ёр баланд шуд. ароба оҳиста ба роҳ даромад. Идрис ба Диловар нигоҳ карда чашмак зад. чӣ ту, додар? Дилакат рақс мекунад? Бо шӯхӣ пурсид ӯ. Неку, хандида ҷавоб дод Диловар. Ай додар, вай чӣ хел дил будааст, ки арӯс дар паҳлӯяд бошаду рақс накунад. Ин хел намешавад, додар, гуфт Идрис. ҳама дилҳо дили шумо бар ин раққос недия, пичинг зад зани Идрис Шакаргул. дили ман ҳамеша туро бинад рақс мекунад, азизам, гуфт Идрис ба занаш. ба худат як нигоҳ кун, ту аз кадом арӯс кам дорӣ? ту барои ман аз ҳама арӯсҳо зеботарӣ. Шакаргул, шумо чӣ хел зани хушбахтеда? Бо ҳасад гуфт Зеварой. ба ман то ҳанӯз ягон мард ҳамин хел нагуфтааст. шумо ҳам акнун менолед, гуфт Шакаргул. охир ана раис ба гирдатон парвона шуда гаштаанд ку. мабодо занамро дар роҳ надузданд гуфта аспро зин карда баромадаанд ку. худашон дар раён кор доштиянд, гуфт Зеварой. набошад маро дар роҳ гург хӯрад ҳам парвое надорад. Нусратхоҷа кайҳо ба сари роҳи калон баромада лаҷоми сиёҳмушкинро кашида меистод, то ки аробаи арӯсу домодро дар роҳи калон пеш гузаронад. занону духтарони деҳа аробаи муродро то ҳамон ҷо бо суруди ёр-ёр гусел карда омаданду ҳама дар як ҷо ҷамъ шуда истоданд. маълум, ки дигар аз қафои ароба намераванд. Нусратхоҷа аробаро пеш гузаронида худаш аз қафои он лаҷоми сиёҳмушкинро каме сӯст карда равона шуд. вай ҳоло аз арӯси гулғунча чашм наканда тамошо мекарду дар дил бо ҳасад мегуфт, ки ҷаннатро дидан ҳасту хӯрдан нест. адолат оҳиста сар боло карда мехост ба сӯи қишлоқ як нигоҳ кунад, ки чашмаш ба чашмони Нусратхоҷа бархӯрд. нигоҳи Нусратхоҷа ӯро хӯром мегуфт. духтар ҳаросида саросима рӯяшро ба рӯймол пӯшонид. аз ин кори арӯз шавқи Нусратхоҷа дуболо шуда дар дилаш ба нозакот мурамман гуфта монду ва беихтиёр овозашро баланд карда ба занаш: Зеварой, ин чӣ гап, ки ҳаматон аъзо гирифтагӣ бар ин сар хам карда ба сукут рафтаед? гуфт. раис, инҳо ҳамаашон шаб аз хоб мондагӣ, ба ҷои Зеварой ҷавоб дод Идрис. барои ҳамин аробаро гаҳвора хаёл карда ба хоб рафтаанд. худи туро чӣ бало задааст? худат ҳам ба даҳонат об гирифта шиштаӣ кӯ? гуфт Нусратхоҷа ба вай ва сиёҳмушкинро каме пеш ронда аз паҳлӯи ароба ба Идрис наздик шуд. охир ман илоҷ надорам, раис, гуфт Идрис. ин асп ба ман навомӯхт аст. лаҷомашро сар дода рақс карда намешавад. вай асп аз ту баақлтар аст, гуфт Нусратхоҷа. мефаҳмад, ки арӯсу домодро бурда истодааст. шояд, ки вай аз ин пеш 100 арӯсро бурда бошад. барои ҳамин
ту беҳтараш лаҷоми вайро сар деҳу лаҷоми худатро маҳкамтар дор. Хе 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 гуфта хандид Нусратхоҷа. Идрис дид, ки раис майли ҳазлу шӯхӣ дорад, хост, ки ӯро як боб карда барои мусичаи бегуноҳ niqor гирад. Рост гуфтед, раис, гуфт вай. Ҳар кас лаҷоми худашро маҳкамтар дорад, беҳтар аст. Лекин бадбахтӣ дар он аст, ки баъзеҳо тамоман лаҷом надоранд. Кас ҳеҷ намедонад, ки онҳоро чӣ хел қапад. Ту бача бисёр беодоб ҳастӣ, гуфт Нусратхоҷа. Шарм надорӣ, ки дар назди арӯсу домоди нав аз қапидану қапондан гап мекушоӣ. Лекин дар ин хусус таҷриба нишон медиҳад, ки аз белаҷомҳоро низ ром кардан мумкин аст. Масалан, худи туро янгаи шакаргул чӣ хел ром кардааст, намебинӣ? Мисли мурғи хона шуда мондаӣ. Курк шавӣ, чӯҷа мебарорӣ, курк нашавӣ, тухм меорӣ. Вале бо вуҷуди қанат доштанат ба ҳеҷ куҷо парида намеравӣ. Янгаи шакаргул ва зеварой гапи раисро шунида дар дилашон механдиданд. Аксияи мардон барои онҳо ниҳоят мароқовар буд. Нусратхоҷа шакаргулро қасдан бо эҳтиром янгаи шакаргул гуфта ба забон гирифт, то ки дар муқобили Идрис вай ҳам ӯро тарафдорӣ кунад. Идрис дар вазъияти ногувор афтода монда буд. Нусратхоҷа ба вай сахт фишор оварда қариб ки мағлуб мекард. Ӯ суханони Нусратхоҷаро мардона истода то охир шуниду баъд каме андешида гуфт: шумо одами мӯътабар ҳастед, раис. Албатта бо шумо баҳсу мунозира кардан мани аробакаш хуб нест. Аммо чӣ илоҷ, ки дар аския ҳам чун дар ишқу муҳаббат мартаба аҳамият надорад. аз ҳамин ҷиҳат дар айни ҳол беодобии маро мебахшед, раис. дар хусуси ром кардани белаҷомҳо низ гапи шумо дуруст аст. аммо дар хусуси мурғи хона ман ба фикри шумо розӣ шудан наметавонам. яъне ки ҳар мурғ ром шудан намегирад. масалан, мегӯянд, ки тухми бедонаро ба зери мурғи хона гузошта чӯҷа барорӣ ҳам, чӯҷааш ҳамин ки курк шуд, ба дашт гурехта меравад. боз як мисоли дигараш мусичаи бегуноҳи худатон буд, раис. шумо ӯро тарбия карда мурғи хона гумон мекардед, аммо вай курк шуду парида рафт. шумо бошед ангушти ҳайрат дар даҳон газида мондед. Нусратхоҷа асабӣ шуд. боз гапи Аброр. ин лаънатӣ маро аз номи Аброр қимоб карданист, мегуфт ӯ дар дил. лекин ӯ зуд худро ба даст гирифта вазнин шуда оромона ҷавоб дод: биё ҷура, дар ҳамин рӯзи тӯи додарамон диловар ҳар хел мурғҳои куркро ба хотир оварда айши ҳамаро талх накун. беҳтараш агар тавонӣ ягон ашула хон, рақс кун, арӯсу домодро хурсанд намо. ин таклиф аз ҳама ба диловар хуш омада буд. вай аз баҳсу мунозираи Идрис бо Нусратхоҷа дар хавотир буд, ки Идрис ғолиб ояд, раис ӯро ҳақорат мекунаду дилсиёҳӣ мешавад. алалхусус мусичаи бегуноҳ гуфта Аброрро ёдоварӣ кардани Идрис ба вай маъқул нашуд. чунки адолат ҳам номи Аброрро шунавад, димоғаш сӯхта ба ҳар хел хаёлҳои нодаркор рафтанаш мумкин буд. Идрис як ба диловар нигоҳ карду аз чеҳраи ҷиддию хаёлолуди ӯ пай бурд, ки дар ҳақиқат мусичаи бегуноҳро беҷо ёдоварӣ кардааст. вай хатои худро ислоҳ карданӣ шуда гуфт: майлаш, раис, ман дар тӯи диловар аз дилу ҷон рақс карда медиҳам. лекин дар болои ароба недия, ё дар хонаи ақди никоҳ, ё ки баъди баргаштан. ихтиёрат, гуфт Нусратхоҷа ва оҳиста ба болои ароба назар партофта дар ҳалқаи занон боз як бори дигар чеҳраи арӯси оростаро диду беихтиёр лаҷоми аспро кашид. сиёҳмушкин ба амри ногаҳонии савор итоат карда ҳамон лаҳза дар ҷояш истод. не, Нусратхоҷа
аспро боздоштан намехост. вай нигоҳи чашмони фаттони арӯсро, чеҳраи гулгуни ӯро, табассуми ширини лабони нозуки ӯро як лаҳза нигаҳ доштан мехост. вале ин имкон надошт. идрис бепарво аробаро пеш меронид ва арӯс зуд аз вай рӯтофт. сиёҳмушкин боз аз ароба қафо монда аз паси он мерафт. нусратхоҷа дигар онро ба ихтиёри худ гузошта буд. ӯ акнун на майли шӯхӣ кардан дошту на хоҳиши бо касе гап задан. акнун хаёли вай фақат ба адолат банд буд. ҳар лаҳза чашми ҳамаро хато карда ба адолат нигоҳ мекард. нигоҳи ҳаросонаи чашмони арӯсро мепоид. ин ҳолати ӯро зеварое ки зани ҳассосу ҳушёр буд зуд пай бурд. ӯ аз ин нигоҳҳои бешармонаи шавҳараш ба арӯс ба ташвиш монда дар оташи рашк сӯхтан гирифт. вай низ дам ба дам ба Нусратхоҷа ғазаболуд нигоҳ карда мехост огоҳ кунад ки дар паҳлӯи арӯс вай ҳам ҳузур дорад, лоақал дар назди зани худ шарм кунад. аммо Нусратхоҷа ба нигоҳҳои ғазаболуди занаш бепарво буд. ӯ ҳоло зевароиро намедид ва ғайр аз адолат касеву чизеро чашмаш намедид. зеварой инро ҳам пай бурд. ӯ донист ки Нусратхоҷа аз вай ҳам қатъӣ назар мекунад. бархасти вай рӯи нимкушодаи арӯсро бо рӯймолаш дурусттар панаҳ кард. ҳамин дам аз зурии алам дар чашмони худи зеварой ашк ҳалқа зада, ӯ бо нӯги рӯймолаш чашмонашро пӯшонид. Нусратхоҷа гиряи занашро дида каме ба худ омаду як оҳи ба дарде кашида монд. боби 14. Нусратхоҷа тамоми рӯз беихтиёр аз думи арӯсу домод кашола шуда мегашт. ӯ худро кимчихел масту сархуш ҳис мекард. бемаънӣ ва номуносиб будани рафторашро медонисту вале худдорӣ карда наметавонист. дар идораи ЗАГС вақте ки арӯсу домод ба дафтари қайди никоҳ имзо мекарданду мудири шуъба зани фарбеҳу сафедрӯ онҳоро муборакбод гуфта ба дасти диловар шаҳодатномаи никоҳро супурд, Нусратхоҷа бале бале гуфта чапак зад. барои чӣ бале бале гуфт худаш ҳам намедонист. албатта дар айни ҳол ин гапи ӯ бемаънӣ ва номуносиб буд, вале ӯ худдорӣ карда натавонист. ба арӯсу домод худро дӯст нишон додан хост. барои чӣ? баъд вақте ки Умархон арӯсу домодро як чой нӯшида мераветон гуфта ба хонааш ба зиёфат даъват намуд, Нусратхоҷа метавонист ки узр хоста ба кораш равад. аммо ин тавр накард. аз лаҷоми сиёҳмушкин гирифта пиёда аз қафои арӯсу домод рафтан гирифт. зиёда аз ин дар ҳавлии Ҷаҳонгиров ба ҷои он ки дар як ҷой иззати худро нигоҳ дошта бо виқор нишинад, думдуми агроном мегашт. хизмат кардан мехост. барои чӣ? кӣ ӯро маҷбур карда буд ки ба хонаи агроном рафта хизмат кунад? аз кай боз ӯ қимсан Нусратхоҷа, ҷаноби Нусратхоҷа хизматгори дигарон шудааст. аҷабу, чаро ӯ ин тавр кард? албатта ин ҳам як кори бемаънӣ буд, лекин ӯ худдорӣ карда натавонист. ба арӯсу домод худро нағз карда нишон додан мехост. барои чӣ? дар он зиёфат директори МТС Фадеев низ ҳузур дошт. азбаски бо Умархон ҳамсоя буданд, хабар кардааст бало ба пасаш. Умархон хабар карда бошад, балки ба вай дар кор будагист. аммо ба Нусратхоҷа чӣ зарурат буд ки ба он уруси мурдор хушомад занад, барои трактор фиристоданаш ташаккур гӯяд? охир трактор фиристодан вазифаи ӯст, нафиристонад ба ҷаҳаннам. ба Нусратхоҷа чӣ миннат мекунад? бигзор
асло трактор нафиристонад. Агар ихтиёр ба вай мебуд, кайҳо ин уруси мурдорро аз ин ҷо дафт карда, ҳама тракторҳояшро ба дарьё мепартофт. бигзор трактор ҳам набошаду дар вахш пахта ҳам нарӯяд. ба Нусратхоҷа лозим набуд, ки ба вай хушомад занаду барои трактор фиристоданаш миннатдорӣ изҳор кунад. Албатта, ин рафтори номуносиб буд. Вай хост, ки дар назди мардум, дар назди агроном Ҷаҳонгиров худро раиси хубу кордон нишон диҳад. вале барои чӣ? Ин савол ҳар лаҳза дар гӯши Нусратхоҷа гаштаву баргашта садо медод. имрӯз тамоми гуфтору рафтори ӯ оқибат бо ҳамин савол поён меёфт. вай ҷавоби ин саволро низ медонист. Медонисту аз иқрор кардан метарсид. ӯ ин пагоҳӣ адолатро дар либоси арӯсӣ дида ошиқ шуда буд. бале, ба як дидан ошиқи беқарор шуду монд. дуруст аст, ки вай марди зандида ва чандон ҷавон не, вале ҳанӯз дар умри худ ягон бор самимона ошиқ нашуда буд. ҳоло имрӯз нахустин бор ошиқ шудааст ва ин ишқи булҳавасона ҳам набуд. бинобар ин ӯ ҳатто аз иқрор кардани он метарсид. тӯй бо ҳама анъанаҳои қадимӣ мегузашт. мардон машъал гиронда бо суруди ёр-ёр домодро як бор аз гирди қишлоқи нав гардонида оварданд. дар рӯи ҳавлии арӯс чун рамзи муҳаббат як гулхани бузург афрохта буданд. машъалаи домодро, ки рамзи дили ӯ буд, ба он гулхан даромехтанд. дар атрофи гулхан рақсу суруд аз нав авҷ гирифт. баъд занонро дар хонаи амаки Ҷамолбек ва мардонро дар хонаи Идрис шинонида дастархон ороста ош доданд. пас домодро аз ҳамин ҷо саломнома хонда ба хонаи арӯс бурданд. Нусратхоҷа қатори мардони дигар аз таги дари арӯс баргашт, вале давоми маросимро ба хубӣ тасаввур мекард, ки чӣ хел занҳо домодро ба таги тор мебаранду чӣ хел он гоҳ арӯси нозанин ба ӯ таъзим карда пешвоз мегирад. баъд чӣ хел ба рӯи ҳардуи онҳо оина медоранд, то ки бахташон мисли оина беғубор бошад. онҳо ҳамдигарро гӯё аввалин бор дар оина дида ба ҳамдигар табассум мекунанд. ногаҳон дили Нусратхоҷа фишурда шуду нафасаш тангӣ кард. ӯ аз тӯйхона баромада ба сӯи канал равона шуд. сар то пой дар оташи рашку ҳасад месӯхт. ба пешонааш бо мушт зада худ ба худ мегуфт, ки ман чӣ кор кардама? як паризодро бо дасти худ ба бегонае супурдам. бахти ту омад кардааст, диловар. арӯс ҳам муфт аз они ту шуд ва ҳам арӯси нозанин. мансабро ҳам муфт мегирӣ, раис ҳам мешавӣ. ман ғайри ихтиёри худ фақат ба фоидаи ту кор карда истодаам. оё ту инро мефаҳмӣ, диловар? туро ман одам карда истодаам. майлаш, ман туро хушбахт мекунам. лекин ту чӣ кор мекунӣ? оё ба ман содиқ шуда мемонӣ? ё ҳамин ки фурсати мувофиқ ёфтӣ, ҳама некиҳои маро фаромӯш карда ба ман хиёнат мекунӣ? Нусратхоҷа ба баландии лаби канал баромада ба сӯи қишлоқ нигоҳ кард. дар хонаи арӯс ҳанӯз ҳам базму сурур давом мекард. садои доира меомад, оҳанги шӯхе менавохтанд. ба мардум ҳангома бошад бас, онҳо имшаб бас намекунанд. бо ҳасад аз дил гузаронид Нусратхоҷа. имшаб ӯ аввалин бор аз худаш, аз корҳои худаш нафрат мекард. Нусратхоҷа, ту як шахс нестӣ. дар зери ин ном, дар як пӯст, дар як сурат ду шахс пинҳон аст. худ ба худ мегуфт ӯ роҳравон. яке собиқ аъзои фаъоли комсомол, ҳоло коммунист, раиси колхоз,
ва оянда боз мансабдори калонтари ҳукумати шӯро ва дигаре душмани қаттоли ҳамин ҳукумат. ин хел одамонро мардум дурӯя мегӯянд ва ҳама нафрат мекунанд. ту ду роҳ дорӣ ва бояд якеро интихоб кунӣ. дар асл чӣ ҷои фикр кардан аст? роҳи ту кайҳо муқаррар шудааст? албатта ту ҳоло имконият дорӣ ки бо мадади Урунов ва дӯстони ӯ ба мансабҳои баландтари ҳукумати шӯро расӣ. агар аз сидқи дил хизмат кунӣ, ҳукумати шӯро ҳамеша туро дастгирӣ мекунад, чунки ҳукумати шӯро ҳоло ба кадрҳои миллии кордон эҳтиёҷи калон дорад. аммо рӯзе Урунов ба даст афтаду корҳои ӯ фош гардад, баъд чӣ мешавад? баъд ҷаноби Нусратхоҷаро низ аз лингаш меовозанд. ҳамин тавр не? лекин Урунов агар ҳис кунад, ки Нусратхоҷа аз вай дасту дил шуста ба ҳукумат содиқ шуданист, дар як шаб аз гӯшти ҷаноби Нусратхоҷа кабоби танӯрӣ мепазад. ҳоло дасти Урунов боло аст. вай дар марказ ҳам такягоҳи зур дорад, бинобар ин ҷаноби Акмалзодаро низ аз гур гирифта дар гур мезанад. вай агар хоҳад, Бурҳон Дониёровро дар як рӯз нест мекунад, лекин намехоҳад, ки аз барои Дониёров ба вай гап расад. вай мехоҳад, ки Дониёровро камтар бозӣ дорад, то худи ӯ безор шуда ихтиёран ариза дода равад. ба Сталинобод рафта гӯяд, ки ман аз ӯҳдаи кор намебароям, ё ки худи калонҳои Сталинобод ба ҳамин хулоса оянд, ки Дониёров роҳбари ношуд аст. дар он вақт шояд ки ӯро гирифта ба ҷояш худи Уруновро монанд. Нусратхоҷа лаблаби канал то охири қишлоқ рафта боз ба қафо баргашт. аз тӯйхона ҳанӯз ҳам садои доира ба гӯш мерасид ва ба Нусратхоҷа хотиррасон мекард, ки он ҷо арӯси нозанине ҳаст. дили Нусратхоҷа аз нав фишурда шуд. дар як дам вай ба чунин хаёле рафт, ки адолатро дуздида ба асп шинонаду аз баҳри ҳама ҷанҷолҳо баромада ба сӯе гурезад ва 4 рӯз кайфу сафо кунад. лекин ба куҷо мегурезад? ба он тарафи сарҳад? дар он ҷо ҳам магар ӯро мемонанд, ки осоишта зиндагонӣ кунад? он ҷо Исломбек Қурбошӣ ҳаст. вай худро аз Иброҳимбек кам намешуморад. ҳоло умеди ҷаноби олӣ аз ӯст. ҳама яроқҳояш инглисӣ будаанд. ӯ ба як ишорати Урунов маътал аст. агар Урунов розӣ шавад, як саҳарӣ аз дарё мегузараду дар тамоми водии Вахш ягон ҷонзоти зинда намемонад. дарғоти Вахшро ҳам шикаста мепартояд. аммо Урунов ҳоло вақти ин корҳо нест мегӯяд. бо шикастани дарғот корбуд намешавад. ҳукумати шӯро дарғоти нав месозад. нақшаҳои Урунов калон аст. ӯ ба Исломбек гуфтааст, ки агар тавонӣ дарғотро не ҳукумати шӯроро шикан. онҳо умедвор, ки рӯзе давлатҳои калон ба Русия ҳуҷум кунанду баъд якбора сар бардошта соҳибмулк мешаванд. аммо ин гап ҳоло дароз. то он вақт шояд адолат пир шавад. Нусратхоҷа ҳам пир мешавад. лекин ба ҳар ҳол адолатро гирифта ба хориҷа гурехтан мумкин нест. кӣ медонад, аҷаб не, Исломбек ваҳшигарӣ карда адолатро кашида гираду худи ӯро ҳам ҷадид ё кофир гуфта сангсор кунад. чӣ бояд кард? адолатро ҳар рӯз дида, ҳар рӯз сохта мегардад. аз ин рӯзи сахттар нест гӯ. пас тадбире бояд ёфт. чӣ тадбир? замона бо ту насозад, ту бо замона бисоз, гуфтаанд ҳакимон. пас бо диловар созиш бояд кард. бале, бо диловар ва бо Урунов созиш, бо Дониёров созиш ва бо агроном Умархон низ созиш бояд кард. шояд ки
он гоҳ адолат ҳам ба Нусратхоҷа созиш кунад. Дигар илоҷ нест. Нусратхоҷа ана бо ҳамин хаёлҳо ба хонааш баргашт. Дар хона хира чароғе месӯхт. Зеварой кайҳо ба ҷойгаҳ даромада интизори шавҳараш буд. «Тӯй тамом нашуда омадӣ?» пурсид Нусратхоҷа дар болои сари занаш рост истода. Зеварой ҷавоб надод. Ӯ фиқ-фиқ гирья мекард. Нусратхоҷа хам шуда болишти ӯро даст-даст карда дид, ки тар аст. «Туро ягон кас хафа кард? Барои чӣ гирья мекунӣ?» пурсид Нусратхоҷа. Зан ҷавобе надод, вале акнун сахттар гирья мекард. Аз дили мард чӣ гузарад, зан зуд огоҳ мешавад. Вай ҳамагӣ чанд дақиқа пеш ба қарори қатъӣ омада буд, ки бо ҳама, ҳатто бо Идриси аблаҳ бояд созиш кард. Пас бо Зеварой ҳам? Бале, вай бе ин ҳам бо Зеварой ҳамеша бо созишкорӣ зиндагонӣ мекард. Оре, дар байни онҳо ҳеҷ гоҳ муҳаббат набуд. Аниқтараш, Нусратхоҷа ҳеҷ гоҳ ӯро дӯст надоштааст ва нахоҳад дошт. Бинобар ҳамин, ӯ аз фарзанд таваллуд накардани Зеварой хафа набуд, балки хурсанд буд, ки ӯ ҳар вақт хоҳад аз ин зан халос шуда метавонад. Бе ҷанҷолу қозихона. Баҳонаи хуб дорад. Вай нозой аст. Аммо ӯ ҳоло ба осонӣ аз баҳри Зеварой гузашта натавонист. Аввалан, Зеварой ҳанӯз зани ситорагарму дилкаш буд ва баъдан, азбаски онҳо чандин сол ҳамроҳ зиндагонӣ ба сар бурдаанд, бо ҳамдигар одат карда мондаанд. Ва ғайр аз ин, Зеварой ҳамеша зани меҳрубону ғамхор буд. Дар шабҳои сард бо ҳарорати баданаш ҷойгаҳи хунуки Нусратхоҷаро гарм мекард. Бояд созиш кард, алҳол бояд созиш кард, қарор дод Нусратхоҷа. ӯ оҳиста аз китфи зан оғӯш карда бусиданӣ шуда буд, ки зан аз ӯ рӯ тофт. «Аз ман ранҷидаӣ?» пурсид Нусратхоҷа. «Не», гуфт Зеварой. «Набошад барои чӣ ин тавр мекунӣ?» «Ман аз Худо домангир ҳастам. Худо маро аз дигарон кам кардааст», гирьякунон ҷавоб дод зан. Нусратхоҷа дар торикӣ зулфони каҷаки занро ба навозиш сила карда таскин додан мехост. «Худатро беҳуда озор надеҳ, азизам. Ту аз дигарон чӣ камӣ дорӣ? Ишкамат гурусна набошад, танат луч набошад. Гап дар хӯрдану пӯшидан не», гуфт зан сухани Нусратхоҷаро бурида. «Майлаш, ман ҳазор бор розӣ ҳастам, ки гушнаву ташна гардам, сарлучу пойлуч гардам, лекин ту ба даргоҳи Худо ношукрӣ мекунӣ», хаёлолуд гуфт Нусратхоҷа, вале ҳис карда буд, ки алами зан зур аст ва ӯро таскин додан осон нест. «Ман бандаи ношукрам, бале», гуфт Зеварой. «Шумо ҳам бандаи ношукред. Ман ин қадар муддат ҷонамро фидои шумо кардам, ки бефарзандиам маълум нашавад. Аммо оқибат фаҳмидам, ки ҷойи фарзандро ҳеҷ чиз пур карда наметавонистааст. Ва агар фарзанд набошад, мардро нигаҳ доштан мумкин набудааст. Майлаш, ихтиёратон. Ман аз шумо ҳаргиз хафа нестам». «Ҳой занак, ту чиҳо гуфта истодаӣ? Ман ку ҳанӯз ба ту ҳеҷ чиз нагуфтаам». «Бале, шумо ба ман ҳеҷ чиз нагуфтаед, вале ман ҳама гапро худам медонам». Вай акнун гирья намекард ва дар торикӣ чашмонашро калон калон кушода ба Нусратхоҷа нигоҳ карда меистод. Нусратхоҷа каме андешиду созишкорона гуфт: «Биё занак, пеш аз хоб гапҳои бемаънӣ назан. Маро як бор сахтака буса куну хоб равем». «Барои чӣ гапҳои ман бемаънӣ будааст?» пурсид зан. «Имрӯз арӯси навро дида дилакатон ҷиғаз зада рафт ку? Дар саратон ҳуш намонд ку?» Нусратхоҷа бе ҳеҷ сухан дасташро аз миёни зан гузаронида ӯро маҳкам оғӯш карду
сонӣ барои дили зан шуда гуфт: ҳамин хел нозукбадан дар бағалам бошаду ман арӯси бегонаҳоро ба сарам занам? худи ту аз 100 арӯс зиёд ҳастӣ, ки кам не. бисёр муҳоббот кардед кӯ, гуфт зеварой, сайрашро бо ноз ба синаи шавҳараш гузошта. ӯ аз суханони охирини мард нарм шуда, дилаш таскин ёфта буд. маълум мешавад, ки вай ҳанӯз аз ман дил накандааст, фикр мекард ӯ. ҳанӯз умеди дилгармие ҳаст. барои зеварой ҳоло ҳозир ҳамин қадараш ҳам давлати калон буд. беҳуда нагуфтаанд, ки ба дузахиён аъроф биҳишт аст.